Салом, бинандаи азиз. Барномаи Ахбори Озодиро ман, Мумин Аҳмадӣ, бо ҳамкоронам дар Душанбе ва Прага тақдим мекунам. Имрӯз 12 июн аст. Барнома чунин гузоришҳо дорад. Муҳаммад Иқболи Садриддин мегӯяд, Фаронса кишвари демократӣ аст ва бедалел ӯро ба Тоҷикистон нахоҳад дод. Агар ҷиноят карда бошем, чуноне ки иттиҳом мекунанд, соли 2010 чаро 11, 12, 13, 15, 18, 19 набаромаду соли 20? Украина эълон кард, ки дар чанд минтақа низомиёни русро шикаст дод ва деҳаҳоро аз онҳо озод кард. Кори сахту сангини кӯдакони тоҷик. Чаро ҷалби кӯдакон ба корҳои вазнин дар Тоҷикистон коҳиш намеёбад? Миём, жилмасира мечинум, мебарам, мефурӯшум, садбарга бо миём мечинум. Мақомоти Тоҷикистон аз ҳукумати Фаронса хостанд, Муҳаммад Иқболи Садриддин, як фаъоли мухолифин ва мунтақиди тундлаҳни ҳукуматро боздошт карда, ба Душанбе бифиристад. Мудири пойгоҳи интернетии Ислоҳ дар Фаронса паноҳҷӯ аст ва ба тақаллубкорӣ муттаҳам мешавад. Мақомот мегӯянд, ӯ соли 2010 се шаҳрванди Тоҷикистонро дар Дубай фиреб карда, 430 ҳазор долларашонро гирифтааст. Муҳаммад Иқболи Садриддин дархости Тоҷикистонро дорои ангезаи сиёсӣ номид. Пеш аз барнома аз Муҳаммад Иқболи Садриддин пурсидам, ки то куҷо хавфи ба Тоҷикистон супурдани ӯ вуҷуд дорад. Агар ҷиноят карда бошем, чуноне ки иттиҳом мекунанд, соли 2010 чаро 11, 12, 13, 15, 18, 19 набаромаду соли 20 баромад? Ба хотири ин ки оғози кори мо аз соли 18, 19, яъне ки ошкоргӯӣ, ошкорбаёнӣ ва ҳақиқат ва дар мавриди коррупсия ва ҷиноятҳое ки мақомдорони режими Раҳмонов анҷом медиҳанд, онҳоро бидуни парда, бо он шакл ва наҳвае ки худи, яъне ки режим анҷом медиҳад бо мардум ва миллат, дақиқан бо ана ҳамон услуб мо, яъне ки кор ва муборизаи аланӣ ва ошкорро шурӯъ кардем. Аз ин ҷост, ки инҳо то дақиқаи охирон мехоҳанд, ки ҳар оппоненти сиёсӣ ва ҳар шахсияте ки он дар мавриди масоили сиёсӣ ва дуздиву ғорати инҳо суҳбат мекунад, бояд он аз сари роҳ бардошта шавад. Аз Муҳаммад Иқболи Садриддин пурсидам, ки шумо дар барномаҳоятон сахт танқид мекунед ва ба ҳарими хусусии мансабдорон низ дахолат мекунед. Масалан, агар додгоҳи Фаронса аз шумо хост исбот кунед, ки фалон мансабдор нафареро таҷовуз кардааст, шумо чӣ далел пешниҳод мекунед? Аслан ҳама он чизе ки мо нашр мекунем, бо такя бар далоили муайян ва ошкоре, ки аз нигоҳи ахлоқӣ онҳоро мо то ба ҳол барои мардум нашр накардем. Ва ин масъала масъалае нест, ки мо туҳмат карда бошем, ки яъне ки фалон мақомдор фалон кор кардааст, фалон, яъне ки узви оила фалон ҷинояти, яъне ғайри ахлоқия анҷом додааст. Ин масъалае нест, ки яъне ки мо бо бидуни далел дар ҳеҷ барномамон суҳбат карда бошем. Он чӣ гуфтем, бо далоил ва мадорики муайян аст, ки яъне афроди муайяне ҳам тасдиқ карда метавонанд. Аммо агарчи метарсанд аз ҷоншон, вале афроде ҳаст, ки тасдиқи он чӣ ки мо дар мавриди ҳар ҷинояте ки инҳо анҷом доданд, чӣ, яъне ки ҳарими хусусӣ бошад ё ин ки чӣ ҷиноятҳои коррупсионӣ бошад ё чӣ ҷиноятҳои қатлу ваҳшату куштору маводи мухаддир бошад, бо ҳамаи инҳо мо бидуни далел то имрӯз ҳеҷ барномаеро тақдим накардем. Муҳаммад Иқболи Садриддин, як фаъоли мухолифин ва мунтақиди тундлаҳни ҳукумати Тоҷикистон, суҳбат мекард. Додгоҳи Олии Тоҷикистон раҳбари ширкатеро, ки занони тоҷикро барои кор ба Арабистони Саудӣ мефиристод, ба 12 соли зиндон маҳкум кардааст. Мақомот ӯро ба одамфурӯшӣ, муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва сохтакорӣ айбдор карданд. Пештар худи ӯ гуфта буд, ки гуноҳе надорад. Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин ин гузоришро омода карданд, ки бо ҳам мебинем. Нисбати ширкати мо бисёр туҳматҳои калон карданд. Додгоҳи Олии Тоҷикистон Ҷамолиддин Расулов, раиси собиқи ширкати Ҷамол 2012-ро бо иттиҳоми қочоқи инсон, муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва сохтакории ҳуҷҷатҳо ба 12 соли зиндон маҳкум кард. Ин ширкат қаблан шаҳрвандони Тоҷикистонро барои кор ба Арабистони Саудӣ мефиристод. Дар парвандаи мазкур зиёда аз 20 нафар ҷабрдидагон буданд, ки бисёре аз онҳоро занҳои тоҷик ташкил медоданд, ки ҳамаи онҳо бо роҳи фиреб ба доми ширкати мазкур афтида, онҳоро ба шоҳигарии Арабистони Саудӣ ба сифати хизматгорони хона даъват мекунад ва бо гӯё ки музди маоши беҳтарин, шарту шароитҳои беҳтарин, 8 соата рӯзи кори, мутаассифона дар асл тамоман дигар хел. Яъне онҳо зиёда аз 24 соат дар он ҷо кор мекарданд ба ҳайси ба монанди ғулом. Баъд таҷрибаи хуб надоштам. Парвандаи ҷиноии ин маҳкум 6 сол пеш боз шуд. Назари наздикони Ҷамолиддин Расулов ва адвокатҳои ӯ то ҳол маълум нест, вале манобеи Радиои Озодӣ, ки дар мурофиаҳои додгоҳӣ ширкат доштанд ва аз ин қазия огоҳанд, гуфтанд Ҷамолиддин Расулов ҳангоми мурофиаҳои додгоҳӣ иттиҳомотро беасос ва нисбати худ туҳмат хондааст. Ин аввалин бор нест, ки мақомоти тоҷик нисбати роҳҳои ғайриқонунии ҷазби сокинон, аз ҷумла духтарону занон, ба бархе кишварҳои арабӣ ибрози нигаронӣ мекунанд. Ба гуфтаи Вазорати умури дохилии Тоҷикистон, танҳо дар 6 моҳи соли гузашта 53 мавриди қочоқи инсон дар ин кишвар ба сабт расидааст. Барномаро бо хабаре аз Украина идома медиҳем. Мақомоти Украина аз озод шудани чанд деҳа аз дасти нерӯҳои Русия хабар доданд. Вазорати мудофиаи Украина эълон кард, ки чанд деҳа дар вилояти Донетск аз дасти ишғолгарони рус озод карда шудааст. Бино ба иттилои пажӯҳишгоҳи омӯзиши ҷанг, нерӯҳои Украина тақрибан 5 нуқтаи аҳолинишинро дар Донетск бозпас гирифтанд. Ҷузъиёти бештар дар гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ. Нирӯҳои Украина шоми 11 июн аз бозпас гирифтани деҳаи Благодатнои вилояти Донетск ва чанд минтақаи дигар хабар доданд. Дар ин бора ҷузъиёти зиёд дода нашудааст, аммо дар ин наворе, ки нирӯҳои Украина нашр кардаанд, дида мешавад, ки чанд сарбоз аз дохили бинои вайронае парчами Украинаро нишон медиҳанд. Хабаргузории Ройтерс мегӯяд, ки натавонист сана ва макони сабти наворро муайян кунад. Ишғолгарон то охир муқобилият карданд, вале ба ҳамлаи беамон тоб наоварданд, омадааст дар изҳороти нирӯҳои Украина. Фармондеҳони украинӣ рӯзи 11 июн гуфтанд, 3 деҳа дар вилояти Донетск, аз ҷумла деҳаҳои Макаревка, Нескучный, Благодатный ва Сторожевойро аз дасти нирӯҳои Русия гирифтанд. Ҳамчунин имрӯз артиши Украина аз озод шудани боз 2 минтақаи дигар дар ноҳияи Времивский выступ хабар доданд. Тасдиқи дурустии ин хабарҳо аз манобеи дигар дастрас нест. Президенти Украина Владимир Зеленский рӯзи шанбе гуфт, ки дар Украина амалиёти ҷавобӣ барои таҳти назорат гирифтани минтақаҳои ишғолшуда оғоз шудааст, аммо ҷузъиёташро эълон накард. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, рӯзи ҷумъа ҳамлаҳои ҷавобии нирӯҳои Украинаро ноком хонд. Аммо бино ба иттилои шабакаҳои давлатӣ, ҳам Украина ва ҳам Русия муборизаҳо идома доранд. Бармегардем ба Тоҷикистон. 12 июнро ҳамчун рӯзи байналмилалии мубориза алайҳи меҳнати кӯдакон таҷлил мекунанд. Мақомоти Тоҷикистон дар нишастҳои расмии худ иброз медоранд, ки барои пешгирӣ аз меҳнати кӯдакон бар асоси барномаву чораҳои гуногун мубориза мебаранд ва ин раванд коҳиш ёфтааст. Вале як нигоҳе ба кӯчаву бозорҳои шаҳри Душанбе баръакси онро нишон медиҳад. Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ ба хиёбонҳои Душанбе рафтанд ва ин гузоришро омода намуданд. Ҷамшеди 12-солаи сокини Душанбе як соли ахир ба ҷамъоварии партовҳои пластикӣ машғул аст. Ҳарчанд даромади зиёде аз фурӯши он ба даст намеорад, вале бо он пул ба ниёзҳои худу хонаводаашон расидагӣ мекунад. Сар мехезам, дастума мешум, чой мехӯрам, мехезам, миём жилмасира мечинам, мебарам, мефурӯшам, садбарга бо миём мечинам, меругон, гипразенам хеле ҷо мерам. Донаша 10 дирами. Пули ҷамъ кардагим мебарам, либоси мактабӣ мехарам. Падари Ҷамшед дар Русия дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст. Модараш дар кӯча ба фурӯши донаи офтобпараст ва қурут машғул аст. Ҳоло ки мактаббачаҳо таътили тобистона доранд, Ҷамшед мегӯяд, ҳеҷ вақт истироҳат накардааст. Ҳатто вақти дарс ҳам ба ҷамъоварии пластик машғул мешудааст. Сумкама дар пушт мекардам, салафанро мегирифтам ё линчама меомадам, дар ҷа мегаштам, мегаштам, баклажкаҳоро мечиндам. Ман мерафтам дарс, бо баъд дар дарс мехестам, меомадам. Муаллимон аз баклажка ҷамъ кардани Ҷамшед огаҳ набуданд. Ин кор барои ӯ мушкилоти худро дорад. Хайр мешавад, баъзе вақт қинда, машғулкор намешнонанд, та баъзе вақт осонда. Ане ки кӯдакҳо мазоқмон мекунанд, мега биёед нони қоқшон битен, астимшон хайр кунед. Даромади якрӯзаи Ҷамшед аз ҷамъоварии зарфҳои пластикӣ то 30 сомонӣ будааст. Мисли ӯ дар кӯчаву хиёбон ва бозорҳои Душанбе шумори зиёди кӯдакон машғули коре ва мисли ҷамъоварии баклажка, боркашонӣ, фурӯши обу халтаҳои пластикӣ ва аробакашианд. Онҳоро нодорӣ ва даромади ками оила ба ин кор маҷбур кардааст. Бо ин вуҷуд ҳар яки онҳо дар дил орзуҳои худро доранд, ки боз ҳам ба фақру нодорӣ бармегарданд. Калон шам чӣ мешавам? Милиса. Ман дар ҳеҷ маъқулае ки ина баъзе милисаҳо мебинанд, ман милисаҳо мегӯям файроду мекунанд, ягон сум, ягон сум метаҳанд хубиёшон. Бар асоси оморҳои расмӣ 2 сол пеш дар Тоҷикистон бештар аз 125 ҳазор кӯдакони зери синни 18 кор мекарданд. 116 ҳазори он кӯдакони деҳот буданд, ки асосан ба корҳои саҳро машғуланд. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон борҳо аз Тоҷикистон талаб карданд, ки аз корҳои вазнини кӯдакон ҷилавгирӣ кунанд. Қонунгузории Тоҷикистон низ истифода аз меҳнати кӯдаконро манъ кардааст. Тоҷикистон соли гузашта ба соҳаи маориф беш аз 7 миллиард сомонӣ ҷудо кардааст. Ин маблағ ба куҷо ва ба кадом бахши маориф сарф шудааст? Ба ин суол ҳамкоранмон Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло дар ин гузориш посух ҷустанд. Дар 4000 мактабҳои кишвар беш аз 2 миллион хонанда таҳсил мекунанд. Аз ин теъдод мактабҳо аксарият давлатӣ буда, аз ҳисоби буҷа маблағгузорӣ мешаванд. Соли гузашта ҳудуди 19% буҷаи Тоҷикистон ба бахши маориф равона шудааст, ки 52% он маҳз барои мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ харҷ шудааст. Аммо волидон мегӯянд, саҳми онҳо ҳамоно барои мактабҳо муҳим будааст. Ҳар сол 35 сум то 50 сомона пули ремон буду парта будам хали. Ки солҳо зина гуфтям, мумкин баъд имтиҳонҳошон спорам баъд биган. Вале инам ягон ремон кабинет, ягон сеанси фамхе. Ҳамаш қоидавӣ. Ҳама наз раҳмат муаллимода тарбия мекунанд. Вазорати маориф мегӯяд, бар сари ҳар хонандаи мактаб дар Тоҷикистон вобаста ба шакли таълим соли аз 1312 то 2046 сомонӣ ё муодили 120 то 180 доллар ҷудо мешавад. Ин маблағҳо барои оне ки хонанда таълим гирад, хонанда ҷои нишаст дошта бошад, дар хонанда бо буру доскаву дигар таҷҳизотҳои таълимӣ таъмин бошад, ҳамин маблағҳо барои ҳамин яъне сарф карда мешавад. Ба ин тартиб 84% маблағҳои ҷудо шуда барои пардохти маоши омӯзгорон ва боқӣ ба рушди муассиса сарф мешудааст. Вале огоҳон аз шеваи харҷи мактабҳо мегӯянд, нодуруст истифода шудани маблағ боиси ҷамъоварии пул аз хонандагон мешавад ва ба обрӯи омӯзгорон низ латма мезанад. Як мушкиле ки шояд дар ҳамаи мактабҳо ва барои ҳамаи омӯзгорон пеш меояд, ин омадани ҳамон меҳмонҳо ба мактаб аст. Вақте меҳмонӣ ба мактаб меояд, албатта ба қавли меҳмондорӣ аз ҳисоби мудир намешавад. Барои ободонӣ мегӯянд ва омӯзгор наметавонад ҳамаи онро аз ҳисоби маошаш пардохт кунад. Обунапулӣ аз маоши муаллим гирифта мешавад. Баъзан муаллим маҷбур аст ҳатто буро аз ҳисоби худаш харад. Маълум ки дигар омӯзгор аз хонанда кӯмак мехоҳад. Вақте ин қадар мушкил аст, омӯзгор дарси дуруст гуфта наметавонад ва боз ҳам ин ҳама муаллимро бадном мекунад. Гурӯҳи дигари сокинон мегӯянд, кӯмак ба мактаб барои таҳсили беҳтари фарзандонашон кори баде нест, аммо ҷамъоварии маблағ вазифаи омӯзгор нест. Муаллима ки вақте пул ҷамъ мекунад, бисёр одамое ҳастанд ки намефаҳманд кора, баъд мегӯянд муаллима барои худаш мисол пула ҷамъ кард. Мақомот пайваста таъкид мекунанд, ки маблағгузорӣ ба соҳаи маориф ҳамасола бештар мешавад, вале ҳамоно камбуди сармоягузорӣ, фасод ва вуҷуд надоштани барномаҳои мушаххасро коршиносон аз омилҳое медонанд, ки бо гузашти беш аз 13 сола аз соҳиби истиқлолии Тоҷикистон намегузоранд мушкиле, чун шароити хуби таҳсил дар кишвар ҳал шавад. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ намудед. Худо нигаҳдор.